Ба пагаҳ, Худо насиб кина, хонааш мерам. Пешай рафтан хостам ай ҳама куллан бахшиш пурсам. Шояд дар ҷои палюбасу, барое ки ман оқа соқ нестам, шит, ягон ҷода ягон каса хафа кардам ва ё ба иззати нафсаш расидам, ба гуфти англичано, гарени амсорӣ, ҳатто айбизорам бахшиш мепурсам, барое ки ӯ мардак нестанд, ҳаёта бахшиш намепурсам. Бизо ки ҷоеда бистон гуфтам, бибахшен. Сафар дорум. Дар ҳаққи ҳама дуо мекунам, дар ҳаққи ман дуогӯ бошен. Аллоҳ ҳамамона ҳимоят кина, ҳимоят ки накард, ҳидоят кина. Худо нигаҳбонмон.